прокуратураи вилояти Соғд аз фаъолияти 9 моҳи гузашта натиҷагирӣ кард. Ба ин муносибат дар маҷлисгоҳи прокуратура маҷлиси ҳайати мушовара вобаста ба натиҷаи фаъолият дар 9 моҳи соли равон баргузор гардид. прокурори вилояти Соғд Фурқат Хоҷазода ҳисоботи пурраро доир ба ин давра пешкаши ҳозирин намуд. Вай таъкид намуд ки аз 7701 адад муроҷиатҳои ворид гардида 2150 адад ё худ 27.9% бевосита аз ҷониби кормандони прокуратура баррасӣ гардида 27.8% пуррақоне карда шуданд. Аз натиҷаи баррасии муроҷиатҳо 156 нафар ба ҷавобгариҳои интизомӣ, маъмурӣ ва моддӣ кашида шуда 156 қарори бармаҳал ва ғайриқонунии мақомоти таҳқиқу тафтиш бекор ва 98 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуданд. Таъкид гардид ки вазъи иҷрои қонунгузорӣ дар бораи муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ санҷида аз натиҷаи санҷишҳои прокуророни шаҳру ноҳияҳои Истаравшан, Панҷакен, Деваштиш, Айнӣ ҷамъ 6 адад парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз намуда барои вайрон кардани талаботи қонуни мазкур прокуророни шаҳру ноҳияҳои Деваштич нисбати 17 нафар, Конибодон ва Панҷакен нисбати 12 нафар, Хуҷанд 9 нафар, Истаравшан ва Айнӣ 5 нафарӣ, Бобоҷон Ғафуров 4 нафар, Исфара ва Спитамен 3 нафарӣ, Бӯстон, Гулистон, Ҷаббор Расулов ва Шаҳристон 2 нафарӣ парвандаҳои маъмурӣ оғоз карданд. баҳри таъмини волияти қонун, таҳкими қонуният, ҳимояи озодиҳои инсон ва шаҳрванд, мубориза бар зидди ҷинояткорӣ корҳои муайянро ба иҷро расонид. ба баррасии муроҷиатҳои шаҳрвандон бештар таваҷҷӯҳ зоид карда. аз 7701 адад муроҷиатҳои ворид гардида 2150 адад ё 27.9% бевосита аз ҷониби кормандони прокуратура баррасӣ гардида 597 адад ё 27.8% қонеъ карда шудааст. давоми 9 моҳи соли равон бо самтҳои назорати умумии замин, нақлиёт ва гумрук, андоз, ноболиғон ва ҷавонон ҳолатҳои иҷрои қонунгузориҳо санҷида барои бартараф кардани қонунвайронкуниҳо 11347 адад санадҳои эътиноии прокурорӣ бароварда 16187 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ, маъмурӣ ва моддӣ кашида шуданд. 930 адад парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз гардааст. Инчунин 258.5 миллион сомонӣ зарар, аз ин 192.2 миллион сомонӣ ба манфиати буҷети давлатӣ ва корхонаҳои давлатӣ, 60.2 миллион сомонӣ ба манфиати ташкилотҳои ғайридавлатӣ ва шахсони воқеӣ барқарор карда шуданд. ҳамзамон дар асоси санадҳои эътиноии прокурорӣ 5740 гектар заминҳои худсарона ишғол гардида ва ғайриқонунӣ мавриди истифода қарор дошта ба ҳолати аввала баргардонда шуданд, ки аз ин 62 гектар заминҳои зери сохтмону иншоотҳо ва 5678 гектар заминҳои ғайриқонунӣ ҷудо ва вобаста шуда мебошад. бо мақсади пешгирии муроҷиатҳои беасос бо мақомоти ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ зарур аст ки бештар қабули сайёри шаҳрвандон бо ҷалби мақомоти назоратӣ бароҳ монда шуда зимни баррасии муроҷиатҳо ҳатман ба муроҷиаткунандагон суҳбат гузаронда дар ҳолатҳои зарурӣ барои гузарондани санҷишҳои ваҷҳои онҳо ҷалб карда шаванд. ҳамчунин Фурқат Хоҷазода иттилоъ дод ки иҷрои қонунгузорӣ дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим мавриди санҷиш қарор гирифта аз натиҷаи он 588 нафар ба ҷавобгариҳои интизомӣ ва маъмурӣ кашида шуданд. 2 парвандаи ҷиноятӣ низ оғоз карда шудааст. вобаста ба кам кардани қарзи музди меҳнат, маблағи истифодаи қувваи барқ ва об супориши пайвастаи прокурори генералӣ ва прокурори вилоят мавҷуд буда ҷиҳати кам кардани он чораҳои зарурӣ андешида шуда истодааст. ҳолати риоя ва иҷрои муқаррароти қонунгузории замин дар вилоят ба таври зарурӣ ба роҳ монда шуда бо қарорҳои мақомоти марбута 467 эътироз оварда 2305 нафар ба ҷавобгариҳои интизомӣ, моддӣ ва маъмурӣ кашида шуда 231 парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. вале ҳолатҳои ғайримақсаднок истифода бурдани замин, худсарона ишғол намудан ба предмети хариду фурӯш табдил додани замин аз ҷониби баъзе шахсони масъули мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ, кумитаи идораи замин, шӯъбаҳои меъмурӣ ва шаҳрсозӣ, ҳифзи муҳити зист боқӣ мондааст. ҳамзамон дар асоси санадҳои эътиноии прокурорӣ 5740 гектар заминҳои худсарона ишғол гардида ва ғайриқонунӣ мавриди истифода қарор дошта ба ҳолати аввала баргардонда шуданд ки аз ин 62 гектар заминҳои зери сохтмону иншоотҳо ва 5678 гектар заминҳои ғайриқонунӣ ҷудо ва вобаста карда шуда мебошад.
ин 224 гектар ба манфиати давлат ва 5416 гектар ба манфиати замин истифодабарандагон мебошад. дар самти риоя ва иҷрои қонунгузориҳои гумрук санҷишҳои самаранок гузаронида шуда 35 ҳолати қочоқи молу маҳсулот ва воситаҳои нақлиёт ошкор карда нисбати 5 шахсони масъул муҷозоти интизомӣ татбиқ ва нисбати 3 нафари дигар парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. Фурқат Хоҷазода ҳангоми суханрониаш иброз намуд, ки вобаста ба риоя ва иҷрои қонунгузории нақлиёт ба 320 қарори роҳбарони бозрасии давлатии автомобилӣ ва хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт эътироз оварда 916 адад парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва 13 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуданд. аз ин 282 адад ё 87.5% бо қарорҳо оид ба қонунгузории замин буда, 9 адад оид ба буҷет, 4 адад оид ба моликият, 2 адад оид ба меъморию шаҳрсозӣ ва 15 адад эътирозҳо оид ба дигар қонунгузориҳо мебошанд. аз эътирозҳои оварда 127 адад ё 39.4% ба қарорҳои раисони фаъолияткунандаи шаҳру ноҳияҳо буда, онҳо баррасӣ ва қонеъ карда шуданд. муфаттишони прокуратура 1814 парвандаи ҷиноятиро ба пешбурд қабул намуда, тафтиши 924 ададро ба итмом расонинданд. 870 парвандаи ҷиноятиро бо тасдиқи фикри айбдоркунӣ барои моҳиятан баррасӣ намудан ба суд ирсол карданд. гузориши Мафна Шукур ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.